ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромат, сурат ва маълумот ҷойрӣ кунем, мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мегузорем. дӯстони азиз, нархи хонаҳо имрӯза сар мешавад аз 65 рӯз сомонӣ, ки хонаи тайёр бо нархи 65 рӯз ки аз территорияи шаҳри Бохтар, ҷои хуб. ва аз таи заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва квартираҳои фурӯшӣ аз пойтахт, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Бохтар, Ҳисор, Ваҳдат ҳам ҳастад ва хонаҳои фурӯшии заминӣ ҳам хело ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо квартира, хонаҳо ва замини гуфтагӯи шуморо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 152 сомонӣ. навора мо бошад сар мекунем, то охираш тамошо кунем. маромат, рафтем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, пеши Ҳоҷи Шариф, яъне ки маҳаллаи Ҳоҷи Шариф ва кӯчаи Ҳоҷи Шариф мешавад, ки номошон ҳамин хел ҳастад. пеши бозор ки бадрон, яъне я вапше ҷои зурда. ҳамагӣ 2 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёра, ки бо калидор, ошхона, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона, рӯи ҳавлӣ битон кардагӣ, гирди хона маҳкам, дӯстони азиз, ва дарахтони мевадиҳандам дорад. кондисионер, термикс, ҳамаш пачка ҳастад. баня, ҳоҷатхона ҳамаш мегӯяд дар дуруни хона ҳастад. гирди хона полни худ маҳкам бо ҳамаи чизи чораш кардӣ. дар ҳамин хона чизе ки ҳастад мегӯяд бо чизи чораш сирошона фурӯхта мешавад. пеши бозор, дар мактаб, мағоза, донишгоҳ, вокзал ҳамаш дар наздикиш. бениҳоят ҷои хубай, дастсирошона мегӯяд сум далкура мегӯяд мефурӯшем. дар они хонаҳо бениҳоят калон ҳастад, ки ҳар як кадомшон ремонтҳои хуб замонавӣ кардагӣ ҳастад. дастсирошона фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ бадрон, ки боз арзонтарам мешавад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, ягон камбудӣ надорад, дар номтон карда метиҳанд. вариантҳои алишӣ намешавад то қасуми холӣ. ина рақамҳои тисали тоҷикистон ҳастанд, кор мекунад ва дуюмашон рақамҳои мегафон ҳастанд. ҳад рақамҳошон 24 соат кор мекунад. одамоне ки наличка сум мегиранд арзонтара мешавад. чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем, ки аз пеши Ҳоҷи Шариф хона монем, ина баъди шумо хонаи беҳтарин бо ҳамаи чизи чораш нархи арзон кардӣ. 220,000 сомонӣ ҳастад бадрон, боз арзонтара мешавад. маълумотҳои бештар ва аниқташа аз соҳиба шогирд. дӯстони азиз, навори моро то охираш тамошо кунед, лайкотона гузорен ва дӯстони азиз, фикртон дар комментария нависен. дуюм квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар сентри шаҳри Ҳисор, пеши бозори Калонда мегӯяд соҳибшон лаби роҳ да. бениҳоят ҷои хуб да. сехонага квартира ҳастад, ки чорхонагам карда мешавад. дар 8 мошина қарор дорад, доми 13 ошина бадрон. сехонага квартира 8 ошина, доми 13 ошина, ҳамагӣ 85 квадрати метр. дар они квартираҳо мегӯяд бениҳоят кушода. дута мега лифт дора, мега лифтҳои одамӣ ва лифти барои транспорт, барои мошина мегӯяд, барои мошинаи майда ҳамхел лифтам дошта. хай бо инаша аниқ карда мегирем. главни обсведо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастад. айни ҳол мегӯяд дар квартира ҳеҷ кас зиндагӣ намекард, сабаби фурӯхта мегӯяд ҳамашон оилавӣ Россия мерафтанд, ба ҳамин хотир мефурӯшанд, ки квартира мегӯяд ҷои зурда, ягон камбудӣ надорад. главни техпаспорт, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд квартира 100%, дар номтон оформид карда метиҳанд. термиз, ошхона ҳамаш баняш аделин ҳастад. дар наздикиш бозор, мактаб, масҷид ва балинса ҳамин хел чизо ҳастад. хай бисёри баъд такрор мекунем, дигар маълумот чӣ мегӯяд, ҳамагӣ бо нархи $32,000 бадрон, ки боз арзонтарам мешавад. одамоне ки наличие мегиранд мегӯяд бо аз $32,000 арзонтар карда метиҳем. ина рақамҳои расияшон, дар рақамҳои расияшон имо, ватсап, пайваст доранд ва рақамҳошонам 24 соат кор мекунад. ба кадом дӯстони бардоре ки аз шаҳри Ҳисор ҳам хеле квартира ки лозим ҳастад, чорхонага ҳисоб мехӯрад. маҳрамат дӯстони азиз, ба шумо хеле вариантҳои хуб ҳастад, ки квартира омода ва тайёра барои зиндагӣ кардан. дар хона мегӯяд ҳеҷ кас зиндагӣ дорад, хай кам уже хонаҳо баъзе ҷош уже тоза карда чанг гирифта, яки квартира нав, доми нав. маҳрамат, дигар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёмода. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, хонаи арзонак ҳастад, ки қарор дорад дар территорияи шаҳри Бохтар,
ноҳияи ваҳш гуфта гаст назди ферма, наздики ферма ҷои хуб дар мега соҳибшон бениҳоят нархи арзон катӣ. хоб ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёра ба дороги хонаҳои временка. хоб об свет галавни ҳаста якта калидор як баня қатӣ дурум шуда якта ҳоҷатхона як калидор ва баня дар дуруни хона мега соҳибшон як ҳамаи дига санг дора як ҳамаи дига қум ҳуҷҷатҳои хона мега 100% аниқ дар номтон када метиҳанд. бениҳоят нархи хона арзон аст ки ҳамагӣ бо нархи 65 000 сомонӣ бадорон ки ин хел нархҳода редки меғалтанд. вариантҳои алишия маста ягон мошинои мерседес ёки опел ёки хундай портери кати алиш мекунанд. ин сета мошин кати мерседесҳои объёмния прайсҳои пешниҳод кунен ва опелҳои седанай караванай хчбекай пешниҳод кунен ва саи мошин хундай портери ки мошини бор кашкати. ман дар рақамҳои тисел тоҷикистон аста кор мекунам ва рақамҳои расияшонам кор мекунам. дар рақамҳои расияшон ватсап пайваст доранд. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. дигар маълумотҳои пурра аз ҳамин рақамҳо ки 65 000 сомон барад ки ин хел хонада редке меёбен. агар пули тайёр дошта бошед ҳамин хонара харен яъне фоида мекунад. ин нархш ранги нархи замини холӣ бо ҳисоб мехӯрад бо таъминболи ки хонаи тайёр дошта барои зиндагитон мешавад. марҳабад дӯстони азиз, занг занед. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аз боадрон қарор дорад дар ноҳияи рудаки ленский районда. инашам мегӯяд дар назди бозори калонда қарор дорад. ноҳияи рудакӣ квартира пеши бозори калонда қарор дорад. сехонага квартираи боадрон ки дар якум ошина қарор дорад 52 квадрати метр. бо свет таъмин аст ошхона баня кухни квартира мега нав ай ремон бурбанага яъне ки ремонша нав кадаги мега соҳибшон ҳама чизи лозимиш ҳаста. ҷош мегад хубай ҳуҷҷатҳои хона 100%. главни об свет пастияни дорад. оби гарми хунук ва термиз қатиш падарка. медори фақат зиндагӣ мекунӣ ягон камбудӣ надорад. назди роҳи калон бозор мактаб чизҳои лозимӣ дар наздикиш аста. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 215 000 сомонӣ ки бардорон боз арзонтара мешавад. агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед хоҳед маълумотҳои иловагӣ дар ин ҳамин рақамҳошро нависед ки занг занем ба шумо фаҳмода метиҳанд. ин рақамҳошро номерои расистка бадорон ки дар ин номерошонам ватсап пайваст доранд яъне ки рақамҳошонам кор мекунад номерои расия аста. маълумотҳои бештар ва пурра аз ҳамин рақам марамат хонача 100% бе ягон камбудӣ. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали квартираҳои фурӯшии хона замин мошин ягон чи барои фурӯхтан бошад хоҳем дар эълон дар фурӯш монда ҳамчун зудтар яъне ки мо тезтар фурӯхта метавонем ки реклама чотка мекунем. сурат ва маълумот адрес рақамотон ҳамаш дар ватсап иморо кунен. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед, навора подписаш кунед. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, яъне ки хона ҳам замин аст ки қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтага аст 32 микрорайон ва 33 микрорайон гуфтага аст соҳибшуд дар мобайни ҳарду ҳамино райони сино 32 микрорайон ва 33 яъне ки якачино гуфтага аст пеши клиникаи форс ҳамин хел соҳибшуд наистиам. ҳамагӣ бардорон 2 сотиқ замин дорад ки се дар хонаи временка дорад. хоҳен дар инҷа мисол зиндагӣ мекунед, нахоҳен чапа карда айсар хона мекунен. 2 сотиқ замини ҳамвор аст ки дарахтони мевадиҳанда дорад. гирдаш маҳкам аст. обсвешам аст. маҳаллаи 32-33 микрорайон бардор якачинор пеши клиникаи форс гуфтага аст ҷои хубда. хай ҳамчун заминам ҳисоб кунед мешавад. дастрошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бардорон ки боз арзон мешавад. сета хоначаи временка дорад ки барои агар хоҳен хона зиндагитон. ман дар рақамҳошон тисел аста кор мекунам. бештар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо мегирад. 150 000 сомонӣ нархш арзанда ки замини ҷои хубда марамад. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст боадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт райони зарафшон гуфтага аст лаби роҳда пеши бозор ҳамин хел навистиан. якхонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад 30 квадрати метр. боб свет таъмин аст ошхона баня кухни термис открити лестница ремонтҳои замонавӣ кадаги дӯстон ремонтш хуб аст ва лаби роҳ дар мегӯяд мактаб мағоза ва ҳамин хел чизо садикам дар пеш аст. ҳамагӣ бо нархи 275 000 сомонӣ боз кадоме ки наличка сумкате мегирад ягон сум арзона мешавад.
ина рақамошон аст 988 павилион кор мекунад. Дигар маълумотои пурра аз соҳибашон мегирен. қатиш мега мебел ҳамчуншам метия мега соҳибшон хай мебелшам хела сум места бо баъзе чиzoz ба дӯстони азиз яъне метиян шаҳр душанбе зарафшон лабиро пеши бозорча ва бозор ҳамин хел чизо наистиян. як бори дигар маълумотои пурра ва айниша тариқи ҳамин номерошон занг зада пурсем. дӯстони азиз узро мехоҳем лайкотона гузорем фаромӯш накунем ва навори моро дар ватсап имо силкаша падлисака чизе ки набошад инстаграмай фейсбукай шумо аморо дастгирӣ кунем полни падлисаш кунем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон бояд яка квартира ҳастае ки аз сиратура Душанбеи пойтахт дар райони Сино гуфтага ҳаста гипразем яъне лаби роҳи калон дӯстони азиз ки сари раҳ ҳастае ҷои хуб дар мега соҳибош. духонага квартираи Бадрон ки дар 12 ошина қарор дорад доми 14 ошина ки дар 12-умаш қарор дорад. ҳамагӣ 52 квадрати метрае. галауни бо обсвет таъмин ҳастае ошхона бания кухни ва ремонтҳои замонавие ки дуруни хона мегӯяд люксае чӣ хеле ки шумо дар навор дидест евро ремонт кардагае. хона мегӯяд ҳуҷҷат дорад мегӯяд техпас буда дом мегӯяд тайёра медоре зиндагӣ мекунӣ бо 24 шошу мегӯяд метием. дар гирди дом мегӯяд қариб 2 масҷид мегӯяд соҳибшон бозор наздик мактаб лаби рода ҳамаи транспорт мегӯяд пеши хона катӣ мегӯяд дуконҳои ҳар гуна дуконҳои мисол хӯрокворӣ ҳамин хел чиё ҳаст Бадрон дар резаҳои нав часпондагӣ ванна ҳоҷатхона якҷоя хай балконам ҳаста мегӯяд соҳибшон. дом мегӯяд 14 ошинае дар 12-умаш қарор дорад. лифтамаш 100%. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 365 русумони Бадрон. одамоне ки наличка сумката мегиранд боз муомила дорад. хай дидест чӣ хел квартира тозаки савремени хушвака дӯстон ки тозаки савремени зур астае. ина рақамошон мегафон астае кор мекунад аз ҳамин рақамошон дигар маълумотҳои пурраша мегирен. бозам такрор мешавад дӯстони азиз ки шумо дам агарам хай реклама бошад роӣ кунед фурӯш дам мегузорем ё ки дар комментария нависед ки аз кадом территория ба шумо хона гузорем. мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшронда ҷудо карда барои шумо видео карда пешкаш мекунем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Бадрон бояд яка квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Турсунзода Рега Бадрон дар 4 микрорайон гуфтага ҳастае доми 2А. духонага квартираи Бадрон ки дар 3 ошина қарор дорад 54 квадрати метрае. боб свет таъмин астае ошхона хоб бания ҳамин хел адлени дорад яъне кухни ва бания дорад ҳоҷатхонаш катӣ. хоб дар дуруни хона мегӯяд кухни аделни ҳастае ва кухни гарнитур термис мегӯяд қатиш метием. кухни гарнитура ва термисша мегӯяд қатӣ ҳамин пул ҳисоб мекунем ва ремонтҳои замонавӣ кардаги инами дома ки дар 3 ошинааш. дастрошам мегӯяд мефурӯшем бо нархи 220 000 сомони Бадрон ки боз арзонтара мешавад. одамоне ки наличи мегирад арзон мекунем мега ина рақамошон ҳад рақамошон кор мекунад. рақамо якуме ва рақамо дуюм гина кадомиш занг занем маълумотҳои бештарша аз ҳамин рақамо гирен. дӯстони азиз шумо дам хеле фаромӯш накунен. фарқ надорад мошинае квартирае заминае ягон сохтмон ягон помешение аптека ягон фурӯшандагӣ ягон чӣ бошад фарқ надорад. сурат маълумот адрес рақамотонро маша нависта роӣ кунем дар ватсап имо ё ки дамо тамос гирем мо рекламада мегузорем. ин буд ҳамин хонаҳои фурӯши мо то видеои оянда.